ассалому алайкум бародарону апаҳои меҳрубон. Раҳмати калон ба шумо ки ҷарроҳии якуми фарзанди маро бо дастгирии шумо бо муваффақият гузарондем. Дар моҳи шарифи рамазон як дастгирӣ дигар кунем ки дуюм ҷарроҳиро ки гӯшти зиёдтӣ дар сари фарзанди мо мебошад бо кӯмаки шумо ҷарроҳӣ кунем ва рақамҳои дар болои экран буда Душанбе сити аст 231 88 00 ва алиф бошад 299 33 55 ки бо номи Алиҷон СА мебарояд кӯмак кунед. иншааллоҳ дар моҳи шарифи рамазон дар ҳаққи ҳамаи шумо дуогӯ мебошем ки худованд ҳамеша солиму тансиҳат монед ва ҳамин мусибате ки дар сари мо омадааст ҳеҷ гоҳ хоҳонем ки бар сари шумо наояд. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت شافي لا شفاء إلا